ассалому алейкум дӯстони азиз. 12 август мо выписка доштем. Хеле ки бисёри умедонанда алакай ман хона омадам. Худо ба ҳазор бор шукр ки нав дастам расид ки видеоҳои кардагима ҷамъ карда монтаж кунам. ин гулдастаи хушрӯя якташа шавҳарам овардан, якташа наставники беҳтарини ман Ситораҷон равон кардааст. сюрпризи беҳтарин кардааст барои ман. анами хеле манам пешвоз гирифтан хонава. манам духтарчамам меҳмони навагӯям. ана ҳозир бошад ман ин видеоҳои кардагима озвучка карда истодаам. боз якчанд суратҳои хушрӯ кардагӣ ҳастем. ҳоли ваи суратҳо тайёр наштагӣ аст. ба гоҳ худо хоҳад ки суратҳоям мебиёрем, доставка мекунем гуфтан. анам хеле ждат карда шидем. рости гап видео кардан ба вообще дастамон нашуд, барои ки борон буд, шамол буд. ҳамон рӯзи выписка писарчамам шух дасти дадаш ба анам хеле тезакак гирифта бурдан моя гӯем. хона омадем. Да, красивые, да? Да, сынок, идем сюда. Нет, смотри, лялечка Ислам, вот. Идем. Мам, как нормально тебе было там? Да. А мне тоже это. Ой, все. Исламик, это что такое? Отмотал, смотри. Это что? Расскажи, что Рахмат Калона с днем рождения, ангелочек Самия. Мадина, поздравляю от наставницы Ситора. Ситора, Рахмат Калон, Хазар Рахмат. Барин Хадар говорю, спасибо. Цветочки. Запомни. Я тебе показывала. духтаро хона омадам ки мана ин гулдастаи хушрӯи зебо аз наставница беҳтаринам аз Ситора омадааст. какая красота! Рахмат Калон шуда. беҳтарин сюрприз. Я даже не ожидала, честно. Ина апам овардан. Софи мне так показывала. апам кити договор карда рой кардааст мана через апам. хушрӯя ҳазор раҳмат. духтаро як ҳафта боз мо хонанда. худо бо шукр ки аллакай бачаҳоям мадад кард. неничава манам мадад кардам ки аллакай се фарзанд дорам. худо бо шукр ки ана ҳозираш бикунӣ нича майдача як моҳ якуни моҳ примерно ино бисёр хуб мераванд ку барои ҳамин ҳамаи корам бо успед карда то нисосиам ҳозираш ба баъдан духтарои азиз ана каталоги мо дина тамом шуд. рӯзи якшанбе 12 шаб каталоги маҳкам шуд. ана имрӯз бошад рӯзи душанбе каталоги нав сар шудагиаст. он одамое ки нав номнавис мешаванд компания вай мондагиаст 500 рубл мондагиаст 75 сомон. он одамое ки нав номнавис шуда корро оғоз мекунанд дар ҳамин компания. духтарои азиз, кори беҳтарин аст. касоне ки мехоҳанд ки дар командаи мо ҳамроҳ шаванду ба командаи мо қадимон кор кардан хоҳанд, мисол метавонед ки ҳамин номераи ватсапи ман ба нависетон. кори беҳтарин аст. фақат ҳамин вақтҳои холигиотона дар хона нишаста бо тариқи телефон шумо метавонед ки коротона пеш баритон, соҳиби як бизнеси беҳтарин шаведон. ҳар 21 рӯз метавонед ки маош гиритон. ҳазор занҳо ҳозир соҳиби ҳамин кори беҳтарин шудаги ҳастанду аллакай мана аз утаи кор биромада ҳар 21 рӯз маошҳои хуб мегиранд. ана омӯзишҳои бепул духтаро ҳама вақт дастгирӣ аз тарафи наставникотон мешавад барои шумо. ҳамкорҳои беҳтарин, занҳои тоҷик, занҳои хонашине ки ҳамин кора пеш бурда истодаанд ба шумо мисол кора ёд метиҳанд. кори беҳтарин аст. як бор дигар мегӯм духтаро тарсу ваҳма дур кунедтон аз дилатон. ягон ҷои қияниш нест. ана шумо рафта аз сар то бегоҳи як ҷо меҳнат намекунедтон, таги дасти ягон кас ба вақтатон сарф намекунедтон, асабатон сарф намекунедтон. дар хона нишаста пул кор мекунедтон духтаро. ман ҳамин номераи ватсапи ман нависетон, ҳамкория бо шумо сар мекунем. худо хоҳад ки